Оли пешиш надромада ки ота оча файрод мекунад. Бачам, иҷа биё. И қахта болои занак да напарто. Оли насиҳатҳои калонтарои мо. Дар ҳамин арӯсиш бизан, бачам. Ҳамин хел аст, худ монем, не ҳамамон байни якдигаре суҳбат. Бизан, бачам. Ман дигар ҷоҳоро баҳо наметавонам, ман худ онче ки дар байни худмон мебинам. Бачам, бизан. Арӯса дар арӯсиш гуфтанд. Бизан, алои чашмша бигӣ, не очашмона, не оташмона, не авлодушмона, о сиёсата шунон ки оқибат бачам хор мешавад. А бибин, хилофи гуфтаи Худо, хилофи гуфтаи Расул. Инҷа дар ҷавони азиз, вақте падар модар ҳамин насиҳата дар шумо кардан, ҳабиби Худо мегӯяд: ла тоата лимахлуқ фи маъсияти лхолиқ. Вақте ино хилофи гуфтаи Худову Расул гап задан, бугӯ: падару модар, ман тура аз ҷону ман дӯст медорам, аз зан ман дида дӯст медорам, лекин ин насиҳати нодурусти тура қабул надорам.